Дар охирин рӯзи ҳафтаи корӣ ва бо хулосаи хабарҳо ман Шаҳлои Гулхоҷа шуморо аз студияи марказии Радиои Озодӣ ҳамроҳӣ мекунам. Дар барномаи имрӯз, 27 июл, ин мавзӯъҳоро дорем. Ниҳодҳои марбутаи Тоҷикистон мегӯянд, ки Ҳамза Тиллозода бидуни ҳеҷ мушкил метавонад барои табобат ба хориҷа биравад. Барои аз сарҳади давлатӣ убур кардан нисбати ҳамон кӯдаки 4-сола ягон кас ба мо муроҷиат кардагӣ нест, на модараш Мижгона Зайниддинова, на ягон хештаборонаш. Муроҷиат шунида шуд. Шаҳрдории Душанбе аз пайи мардони бадрафтор мешавад. Аз ҳисоби фаъолон ва мақомот гурӯҳи корӣ таъсис ёфтааст. Ҳамаи фаъолон буданд, ноҳияҳо дар вохӯрӣ кардем, дар шаҳр ҳама супоришҳоро гирифтан, назорат қадим мешавад. Монеа эҷод накунед. Муштзанҳои тоҷик шикоят доранд, ки манъи баргузории сабқатҳои муҳорибаи бидуни қоида омодагии онҳоро ба қувваозмоиҳои байналмилалӣ зери суол бурдааст. Дар соли 2018 ягон мусобиқаи на байналмилалӣ шуд, на чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муҳорибаҳои омехта, яъне ки бой без правил, ягон мусобиқа нашуд. Ва шурӯъ мекунем аз он, ки хабаргузории Русия аз қавли Раёсати умури дохилии вилояти Москав мегӯянд, ки раҳбарони шӯъбаи пулиси Серпухова ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд. Аз ҷумла муовини сардори ин раёсат, раиси бахши ҳифзи тартибот ва ду ходими идораи мазкур аз вазифа барканор гардиданд. Ин афроди масъул соли пеш ба арзи сокинон нисбати кӯдакозоре, ки Ҳувайдоро ба қатл расонд, беэътиноӣ карданд. Татяна Петрова, сухангӯи пулиси Москав, гуфтааст, баъди бозгашт аз мураххасӣ сардори пулиси Серпухова ҳам аз мансабаш маҳрум мешавад. Ҳафтаи равон додгоҳи Серпухова Александр Сёминро бо айби таҷовуз ва куштори духтари 5-солаи тоҷик барои 2 моҳ ба ҳабси пешакӣ гирифт. Ҳувайдо Тиллозодаи 5-сола рӯзи 22 июл аз назди майдончаи бозии маҳалли зисташон нопадид шуд ва субҳи 23 июл ҷасадашро дар дохили як борхалтаи варзишӣ пайдо намуданд. Кумитаи тафтишотӣ баъдан аз манзили Сёмин изи ангуштон ва дигар нишонаҳои Ҳувайдоро ошкор намуд. Ҷасади ин тифлро рӯзи 26 июл дар Кӯлоб ба хок супориданд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Мақомоти Тоҷикистон ваъда доданд, ки дар 2 рӯзи наздик санади Ҳамза Тиллозодаи 4-сола ва модараш омода мешавад. Дар ин бора Миҷгона Зайниддинова, модари ин тифл, ба Радиои Озодӣ хабар дод. Келини Муҳиддин Кабирӣ, раиси ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ, умедвор аст, ки ба зудӣ метавонад фарзандашро барои табобат ба хориҷа бубарад. Барод Юсуфӣ мавзӯъро идома медиҳад. Хадамоти шиносномавию ба қайдгирии Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон омода аст ба Ҳамза Тиллозода ва Мижгона Зайниддинова, набера ва келини Муҳиддин Кабирӣ, раиси ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ, дар кӯтоҳтарин фурсат шиносномаи хориҷӣ таҳия кунанд. Мижгона Зайниддинова, модари Ҳамза Тиллозода, гуфт, ҳамаи асноди зарурӣ барои таҳияи шиносномаи хориҷиро ба ин ниҳоди масъул супурдаанд. Ваъда доданд, ки 2 рӯз пас ҳуҷҷатҳои шумо тайёр мешавад, шумо кӯдака мебаред. Ба мо кӯмак карда истоданд. Ҳамза Тиллозодаи 4-сола дар моҳи март дар Душанбе ҷарроҳӣ шуд, аммо волидайн мегӯянд, вазъи сиҳатиаш ваҳимтар мешавад. Модари Ҳамза гуфт, ба хотири заифии ҷисми кӯдакаш аз истифодаи кимиёдармонӣ ва идомаи табобат дар Тоҷикистон ихтиёран даст кашиданд, аммо ба кадом кишвари хориҷӣ барои табобат интиқол додани Ҳамзаро ҳанӯз мушаххас намегӯянд. Аз худои худ ва домоди худ мо илтимос мекунем, ки ҳамин набераро ба сиёсати корҳои давлатӣ дахолат накунанд. Агар ки хоҳанд, ки наберашон шифо ёбад, ба мо маблағ дар кор аст, ки онро ба он давлати хориҷӣ роҳӣ кунем. Вазорати тандурустии Тоҷикистон таъйид кард, ки модари Ҳамза Тиллозода аз идомаи табобати фарзандаш дар Тоҷикистон даст кашидааст. Ин кӯдак дараҷаи паҳнгаштаи бемории саратон дорад, мефаҳмед? Дараҷаи чор дорад. Баъд вай куҷо мо вай равон кунем? Дараҷаи чор дорад. Бо падару модараш, муассисаҳои тандурустӣ, мана Маркази илмии саратоншиносии худи ваё бояд корбарӣ кунанд. Ина фаҳмондагианд, медонанд хешу табор, лекин ваё худашон ҳамчун падару модар намехоҳанд инро қабул кунанд, мефаҳмед? Ин як Дар ҳамин ҳол мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, онҳо барои ба хориҷи кишвар барои табобат фиристодани Ҳамза Тиллозода зид нестанд. Барои аз сарҳади давлатӣ убур кардан нисбати ҳамон кӯдаки 4-сола ягон кас ба мо муроҷиат кардагӣ нест, на модараш Мижгона Зайниддинова, на ягон хештаборонаш. Дар мадди аввал бояд ҳуҷҷатҳое, ки барои убури сарҳади давлатӣ доранд, яъне ки раводиди ҳамон кишваре, ки сафар мекунад, ва шиносномае ки бошад, бояд ҳамонро бояд тезтар. дуруст карда омада аз сарҳади давлатӣ убур кунад. Ягон хел монеа нисбати ягон шаҳрванд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд надорад. Наздикони Ҳамза Тиллозода умед доранд, ки пас аз таҳияи асноди зарурӣ ин кӯдаки маъсумро дар хориҷи кишвар табобат карда ва дубора ба Тоҷикистон баргарданд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Шаҳрдории Душанбе ба муроҷиати як гурӯҳи занони тоҷик вокуниш нишон дод. Даҳҳо занону духтарон бо ирсоли як муроҷиатнома аз шаҳрдорӣ дархост намуданд, ки барои озори лафзии занон аз сӯи мардон дар кӯчаҳои пойтахт муҷозот пешбинӣ кунанд. Имрӯз дар нишасти хабарӣ маълум гардид, ки шаҳрдорӣ аллакай дар ин замина даст ба кор шудааст. Сарвинози Рӯҳулло бо тафсилоти бештар. Шаҳрдории Душанбе дар пайи як муроҷиати занон зидди мардони гаппартоб гурӯҳи корӣ таъсис дод. Ҳамаи коркунони ҳифзи ҳуқуқа даъват карда будем. Кумитаи занҳо буд, кумитаи ҷавонон буд, ҳамаи фаъолон буданд. Ноҳияҳо дар вохӯрӣ кардем дар шаҳр, ҳама супоришҳоро гирифтан, назорат қадим мешавад. Дар муроҷиатномае бо имзои 50 зану духтари сокини Душанбе ба унвони шаҳрдорӣ муҷозоти ҷавонону мардоне, ки бо бонувону духтарон луқмапартоӣ мекунанд, талаб шуда буд. Масъулин бовар доранд, ки кори ин гурӯҳ метавонад ба мушкили занон расидагӣ кунад. Нисбат ба дигар ҷо модау хеле чизо нестай, ба ҳар ҳол ҳастай. Ҳозирам ҷавоно як камтарак чишон маданиятнокишон, чӣ хел гӯям, маданиятнокишон пасттаракай. Ман боварӣ дорам, ки масъала ҳалшаванда аст, ҳалшаванда аст. Халқи мо тез мефаҳмад, аминам мебароем ай проблема. Муроҷиати як гурӯҳ аз занони Душанбе барои муҷозоти ҷавонони бадахлоқ, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам нашр шуд, вокунишҳои зиёде ба бор овард. Гурӯҳе ҳам ба ин андеша ҳастанд, ки бархе занон худашон барои гаппартоии мардон баҳона мешаванд. Аслан бо он ки, фарз кардем, як ҷавон, фарз кардем, як духтар мегузарад, гап мепартояд, масалан, барои ҳамун як кас ҳамаро гунаҳгор кардан дар кор нест. Аммо аксари занон аз ин иқдом ҷонибдорӣ мекунанд, чун дашном ё гаппартоӣ ба занону духтарон дахолат ба ҳарими шахсии онҳо дониста мешавад. Бывает и оскорбление. Ҷавонон барои намуди зоҳирии духтарон ҳам кор доранд. Ҳатто ҳолатҳое мешавад, ки дастдарозӣ мекунанд, ки аслан дар кишварҳои дигар ҷиноят ҳисобида мешавад. Аммо барои мо ин чизи маъмулӣ аст ва касе шикоят ҳам намебарад, ҳарчанд дар фарҳанги мо аслан ин ҷоиз нест ва нигоҳ кардан ҳам ба зани бегона манъ аст. Харасмент. Дар ҳоле ки гурӯҳе аз сокинони пойтахт мехоҳанд шаҳрдорро ба чораҷӯӣ водор кунанд, ҳуқуқшиносон мегӯянд, исботи ин ҷурм хеле мушкил ва дар аксар ҳолат ғайримумкин аст. Дар Раёсати умури дохилии Душанбе хабар доданд, ки соли равон аз занону духтарон ба хотири гаппартоӣ дар кӯча ягон шикоят дарёфт накардаанд. Бо он ки шаҳрдорӣ аллакай гурӯҳи корӣ таъсис дод, ҳанӯз маълум нест, ки ҳангоми муайян кардани луқмапартоии мардон ба занон онҳоро чӣ ҷазо интизор аст. Барномаро идома медиҳем. Имсол дар Тоҷикистон ягон сабқати марбут ба муҳорибаи омехта доир нашуд. Соли гузашта Кумитаи кор ба ҷавонон ва варзиши кишвар фармонеро содир кард, ки ба гуфтаи муштзанҳои тоҷик ба тамрину фаъолияти минбаъдаи онҳо мушкил эҷод намудааст. Тибқи дастури мақомот, дар муассисаҳои варзишии кишвар ташкили гурӯҳҳо аз рӯи нӯ риштаи варзиш, аз ҷумла муҳорибаҳои омехта ва бокси касбӣ, манъ гардид. Таъсири ин ташаббусро ҳамкорони мо пайгирӣ карданд. Варзишгари тоҷик Ҷаҳонгир Тоҳиров барои иштирок дар сабқатҳои ҷаҳонии муҳорибаҳои бидуни қоида омодагӣ мегирад. Бо вуҷуди тамрини зиёд, ӯ ба пирӯзиаш бовар надорад. Дар Тоҷикистон ташкили мусобиқа аз рӯи ин навъи варзиш манъ шудааст, ҳарчанд дар гузашта онҳо маҳз баъди ширкат дар мусобиқаҳои дохилӣ таҷриба мегирифтанд. Дар Тоҷикистон ранги отбор нагзарем, чемпион республика нашава, баромад накунем, ду се бор мусобиқа нашава, кам шуда. Баъди ӯ мо дар профессионал арена, Fight Night, ACB ё масалан дигар организатсияое, ки ай давлат берина, баромад мекунем, арӯи таҷриба, арӯи опыт мо бой метиҳем. Аз аввали соли равон дар Тоҷикистон ҳеҷ сабқати муҳорибаҳои омехта ташкил нашудааст. Бинобар ин федератсия имкони пайдо ва интихоби варзишгарони ояндадорро барои дастаҳои мунтахаб надошт. Варзишгарон мегӯянд, кумитаи варзиш ин вазъиятро шарҳ намедиҳад. Дар соли 2018 ягон мусобиқаи на байналмилалӣ шуд, на чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба муҳорибаҳои омехта, яъне ки бой без правил, ягон мусобиқа нашуд. Ин сабабш дар чи аст? Як касе нест, ки мақсад буроя откровенно ҳамин гапа буга, ки сабабш ҳамин аст. Ин бояд боша, ки варзишгаро пеш бираванд. Чӣ ба дар хориҷа неста ин коро? иҷозат метиҳанд кор кунанд. Бачаҳо варзишгарҳо бояд соҳиби як сум шаванд, соҳиби як касб нон. Мо ҳамкорӣ дорем бо дигар компаниҳо, яъне промоторҳое ки дар дигар давлатҳо ҳастанд. Мо бисёр ҳамкорӣ дорем, масалан аз он ҷумла Fight Night Global. Мақсади асосии мо ин аст, ки варзишгарои мо дар он ҷо баромад карда парчами ҳамин ватани азизамонро баланд бардоранд. Дар мактуби расмии Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши Тоҷикистон мақомот манъ шудан ва ё баргузор нагардидани сабқатҳоро аз рӯи варзиши муҳорибаҳои омехта рад мекунанд. Таи чанд соли ахир дар Тоҷикистон чандин сабқатҳои муҳорибаҳои бидуни қоида ташкил шуданд. Ҳамаи ин чорабиниҳо бо кӯмаки сарпарастон сурат гирифтанд. Кумитаи варзиш маблағ ҷудо накардааст. Варзишгарон мегӯянд, барои онҳо дастгирӣ лозим нест, муҳим он ки барояшон монеа эҷод накунанд. Ширкати Тоҷик Эйр сар аз рӯзи 28 июл парвозҳои худро ба шаҳри бӯстонии Самарқанд оғоз мекунад. Аз дафтари матбуоти ин ширкат рӯзи 27 июл ба Радио Озодӣ гуфтанд, ки нахустин парвоз фардо субҳ аз фурудгоҳи байналмилалии Душанбе сурат мегирад. Ба гуфтаи манбаъ, муддати парвоз миёни Душанбе ва Самарқанд 45 дақиқа буда, қимати билет 684 сомонӣ аст. Парвози баъдӣ рӯзи шанбеи оянда, яъне 4 август сурат мегирад. Парвозҳо аз Душанбе ба Самарқанд дар ҳоле барқарор мешаванд, ки аз ин қабл хати парвоз миёни Душанбе ва Тошканд низ барқарор шуда буд. Дар замони Шӯравӣ миёни Душанбе ва Тошканду Самарқанд ва дигар шаҳрҳои Узбекистон парвозҳо сурат мегирифт, аммо дар пайи суқути Шӯравӣ ва ҳамин тавр сард шудани равобит миёни ду кишвар ин риштаҳо канда шуд ва сокинон бо душворӣ ба кишварҳои якдигар сафар мекарданд. Дар пайи вафоти Ислом Каримов, раиси ҷумҳури пешини Узбекистон, равобити Душанбе ва Тошканд рӯ ба беҳбудӣ ниҳод. Бале, ин барномаи хабарии Радио Озодӣ аст. Масъулини кумитаи дин маблағи ҷамъоварӣ шуда садақаи фитрро эълон карданд. Моҳи гузашта дар остонаи иди фитр аз шаҳрвандони Тоҷикистон талаб шуд, ки садақаи худро ба раисони маҳалла ё имомони масҷидҳо супоранд. Баъзе аз сокинон он замон чунин тақозоро дахолат ба зиндагии шахсӣ унвон карданд. Амриддин Олимов бо ҷузъиёти бештар. Дар пайи як иқдоми баҳсбарангези ҷамъоварии фитри рӯза дар Тоҷикистон бештар аз 42 миллион сомонӣ маблағ ҷамъоварӣ шудааст. Масъулини кумитаи кор бо дин мегӯянд, ин маблағҳо барои кӯмак ба оилаҳои ниёзманд сарф шуданд. Қаблан буданд, ки масалан мардум фитри рӯзаро ба иттиҳодияи динӣ сарф мекарданд ё дигару дигар, ё ба як касе ки сазовор набуданд. Ин ҳолатҳо буд. Ҳамин тавсия хеле ҳам фарҳанги пардохт кардани фитри рӯзаро боло бурд. Сулаймон Давлатзода, раиси кумитаи кор бо дин, дар нишасти хабарии ин ниҳод маҷбурӣ будани ҷамъоварии фитри рӯзаро рад кард ва онро як иқдоми ихтиёрӣ аз ҷониби раҳбарияти кишвар хонд. Аксуламали хуб ҳам дод, ки мардум дар бисёр ҳолатҳо намедонистанд, ки дар фитри рӯзаро ба кӣ диҳанд ва фарҳанги дуруст ё чӣ гуна ба кӣ пардохт кардани фитри рӯза набуд ва ягон хел нақша ҳам, ягон хел дурнамо ҳам барои фитри рӯза барои кадом ноҳияву кадом идораву кадом ташкилот муайян нагардидааст ва муайян ҳам намегардад. Масъалаи ҷамъоварии фитри рӯза баҳси гармеро дар нишасти хабарии кумитаи дин ба миён овард. Аммо раиси ин ниҳод гуфт, онҳо танҳо ба сокинон тавсия доданд, ки фитри рӯзаро ба кӣ супоранд. Сулаймон Давлатзода бо ишора ба баъзе мавридҳои маҷбурӣ шудани ҷамъоварии фитри рӯза гуфт, аз рӯи бархе рафторҳо наметавон ин маъракаро маҷбурӣ хонд. Бо ҳамин матлаб ва бо таманнои он ки ҳар яки мо дасти ниёзмандро бигирем ва барномаи имрӯзро ба анҷом мерасонем. Сипос, ки тӯли ин 15 дақиқа моро ҳамроҳӣ кардед ва то нашри нави барномаи хабарӣ Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.